Салом алейкум мардуми Ютуб, ако, додаро, ҳама каза хуш омаден. Ай ҳама хоҳиш даромада ва лайкҳоро бизанед. Саломи ки меҳмон бошед дар канал. Имрӯз қарор дорем дар мошинбозори ноҳияи Восеи деҳаи Қирмонсаид. Кӯшиш мекунем аз роҳ аз байни мошинаша мошина беҳтарин мошина хуб боша пешкаши шумо кунем, ки зури як ғариб реса бигира. Ба ҳамин хотир бадро ба шумо чӣ нанг мошин дар кор боша, дар зери комментария бинависем. Бадро кӯшиш мекунем омадаи мошинбозори ноҳияи Восея, мошинбозори шаҳри Душанбе, мошинбозори Исорай пешкаши шумо кунем. Ба ҳамин хотир бародароне ки мошин, хона, замин, ягон техника дорам, бадро номраи ватсап дар зери навор ҳаст. Бадро ма дар гӯшинаи ма реклама сохтам. Гапу пасо бланкшон бахш бадро лайкҳоро бизанед, навор. Дӯстои азиз, Мерседес Бенз сечка ёфтем, бадро, 1997 сол, объем мотор 2, бадро, бензин, газ, гази евро 4 дора. Ҳуҷҷатҳош 4 моҳи июна, бадро, 2025, то моҳи июни 2025. Дискои рамашка, ҳолати краскаи сабсафед мошин, краска нарушка, бадро, ягон кора дора. Ҳолати мотор ҳамаш мега зурай, мега баллонош, бадро, 80 фоиза. Тонировкаш то каяка? Тонировкаш ака, тонировкаш то кая? То 2025 моҳи июна. То 2025 тонировкашам қай, бадро? Пайда нагирифтим. Ҳолати баллонош, бадро, аркош факаш ябро. Задний камера дора. Задний камера дора. На гази, бадро, калбасаш меган, чӣ меган, мисал хеле, бадро, на ҳолати чашки пашки ягон чӯка варид надора, мега. Бисмиллаҳир. Даро яхи электропакет, салон таги, бадро, тоза. Дарои пеш электропакет, коробка автомат, консерваш кор мекуна? Ҳамаш кор мекунад. Консерваш кор мекуна, чор электропакет, бадро. Мана гази евро чофтем. Пробегиш 285 ҳазора, бадро. Хай, пеш меам, мебинаш. Кадом хадор боши, хай бо биё пеш. Мошин дар ҷо харид дора, ака? Мошин да. Мошин дар ҷо харид дора. Мошин дар ноҳияи мошин дар ноҳияи Восея, бадро, кадоме харидор боши. Номраш 2005, бадро, ин ҳолати пешаш. Цвет сабсафед, светҳо, бадро, ходовой бахчана. Нархи я чанд қиста, ака? Нарх 70 ҳазор буд. 70 ҳазора. Бо савдо мешава? Мотор, коробка, каши чӣ хела? Ягон расход надорад. Мошин ягон расход, ягон кам надорад. Мошинаш баъд мошина мақсад. Номери телефон чанд, ака? 202 202 285 30. 285 30. Марамат, кадоми харидор бошӣ, номера акара зер навор данем, алоқа барен я мобила созкен, бадро мошинчара биген. Лайкҳоро ҳама каса бизанем. Дӯстои азиз, Опел Астра ёфтем дар кузови хэтчбек. Солаш 1997 сол, объем мотори 1,6, бензин, газа. Якам ага фақат ба бензин мегардам. Ана ҳуҷҷат, тонировкаш то охири сола, то моҳи январа, бадро. Мошин ҳолати беҳтарин хабар дора, мотор, коробка хадо, мега ҳама 100%. Ман задний камера дора. Я бо чо мехоҳам тамошо бинед, чӣ қадар дискои престиж, ана баллони нав хати, камтар напараш кадуми хир кадаги шава, бадро. Кор наметан барои ки канали хати мегафон ҳамаш ҷаргис. Дар ахи рӯшнои падо, салон шалатагӣ тоза. Дар пеш электропакет, регуфа боковой, коробка механик, пробег 480 ҳазор, на монитор загия, бадро, на потолокаш гази простой. Капочак шока бор. Ҳолати фартукш, бардоро, чашкиёш, мотор. Нархи чанд сум гуфти, ака? Чанд сум гуфтиш? 40,000 боз муомила дорам. Вариант талшида чӣ хеле? Вариант талши нест. Мотор, коробка, ходовой чӣ хеле ака? Кашишиш. Ҳамаш савол ҷавоб қата мега. Рақами телефон така. Рақами телефон така. 919 89 10 68 63. Марҳамат кадом харида бошӣ. Номера ки аз навор данем, алоқа дабрем, муомила соз кунем, баъд мошин чалаб кунем. Лайкорам касаб занем. Дӯстои азиз, Opel Astra ҷефтем дар кузови универсал. Солиш бадро. Ана солиш чанд буда ка? 2000 сол. Объем мотор 1.6 16 катек бадро. Мошин камтара краска наруша кодра, ҳолати мотор, коробка, ходовоиш ҳамаш дура. Ана баллоне 90% гуфтем пусидагиш фақат ҳамин чия? Нами аркаҳои ду пара сарапина дура ӯ бош ба хайрая. Ана баъд на ҳолати ахир бадро бам перахчан. Номеро зад дар ширкати такси кор мекунад бадро мегириш. Бе он камди корта пеша бари. На ҳолат диско диско сотка бадро. Аркош. Дар ахир рушной салон бадро латтаги тоза. Мошин аз соли 2019 мега 1 2 3 мекада гаштага тамом. Дар пеш электропакет, элбофабакаой. Коробка квадро механик, пробегаш 301,000 пробег. Система музыка зура бадро. ҳолат фартукаш. Хансарش кор мекунам? Хансарش кор мекунам? Хош. Чашкиаш. Мотор 1.6 16 катек. Нархи чанд гуфта ака? 58,000 сомон мега. Ба ягон сум муомила дора мега. Ана ҳуҷҷаташ баъдо то моҳи январе утилизатсия кардаги нест. Номери телефон чанд ака? 938 97 18 97. Марҳамат кадомед харида бошӣ, номера ки аз навор данем. Алоқа дабрем баъдро срочно фурӯши муомила соз кунем баъдро мошин чара бигирем. Лайкҳоро ҳама касал занем. Дӯстои азиз, Toyota Mark Z ёфтем. 2008 сол. Объем мотор 2.4 баъдро бензин, газ, гази Евро 4 заге. Ҳуҷҷатош солона кага баъдро то 2025 моҳи июни 2025. Ҳолати баллонош 90%, дискоша бинен чӣ хеле. Як бор гудиш то мехӯрем, тамошо кунем бинен чӣ хеле. Ҳам багаж сар мехӯрем, баъд 7 нафарай. Салон пони худ кожай. На, ҳамин ақибаш баъдро запаскаш 5 баллонош. Мошин умуман задагӣ, пусидагӣ, ром каҷалагӣ надора баъдро. Я соч мега вагон овардаги мошина мега. Гази таблетка дора баъдро. Ҳолати баллонош инам баъдро баллони 90% рафтем, аркош. Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Дар рақиб электропакет, салон фони худ кожа. На, 7 нафарай. Кафе рақиб. Монитори нишон медодагӣ. Без куҷо доступ дора? 4 дар электропакет буда гуфт даро, регофа бакаҳои. Мултирул нест, коробка, бадора автомат, монитор Android заге, задний камера. Хулоси гап, старт стоп, климат контрол. Салон всем кожа. Анҷаш камтарак бадро хир кардагӣ буда. Ҳолат наматҳои 2.4 бадро. Чашкиёш. Мошина аз сол пеш мега вагон гирифтагӣ мака, дасти хиша гаштагӣ. Нархи чанд футин ака? Чанд футин ака? 90 сум гуфтесам, харидор боша бо чақчақ мекунам. 90 сум мегаш бо харидор яъне боша бо чақчақ савдо мешавад. Вариант ҳалшида чӣ хеле? Не, ҳалиш не. Вариант ҳалши нест. Номери ака 988 44 78 77. Марҳамат кадомит харидор бошӣ зери навор даянем алоқа да броем дро я муомила соз ки мошинчара бигем. Лайкора ҳама каса бизанем. Дӯстои азиз, Опел Зефир ёфтем 2003 сол, объем ато 2.2. 10 моҳ ҳуҷҷати солона, 10 моҳ тонировка дорам. Мошин бе ҳолати беҳтарин қабул, утилиза сама чӣ кага. Ана бо гӯрӯз полон худ то мехед тамошо бинен чӣ хелае. Баллонои 80% ҳолат дискош, бензин, газ ҳардуш кор мекунад. Панҷаш баъзоб хӯштагӣ буда. Багаж бадро 7 нафара. Дуо хат мекунем шака. Ҳолати балнош ҳаркош. Ана электропакет. Салон латаги тозак. Чорда электропакет, лагофта даро, мултирул, коробка механик. Калидо ҷамъ боша. Кондиционер ях. 175 ҳазор пробег. Монитор. Ҳолат пешиш. Нарха чанд фи тага? 58 тама бо савдо мешава? Бояд 58 ҳазор савдо. Вариант ҳалшида чӣ хеле ака? Вариант ҳалшида мебинӣ? Мошин дар ҷояш ака? Мошин шаҳри Кӯлоб дошта. Рақами телефон така. Номер телефон та бигӯ ака? 985 54 55 13. Марҳамат кадоме карда бошӣ номера ка зери навор даёнам. Алоқа да бира агар муомила соз кунем баъдро мошинчара бигирем.